Падару модарамро гуфтам, маро зан биде. Ӯ барои ман гуфт, рафта худат кор куну зан бигир. Оё падар ҳақ дорад ё ман? Дар баъзе аз ҳадисҳо дар гардани падару модар чор ҳақ аст. Яке номи хуб мондан, яке фарзандро хатна кардан, яке пеши як олим бурда таълими ислом кардан ва чаҳорум фарзанда хонадор кардан. Ино ҳаққи падар ҳастанд. Лекин имрӯз ин ҷамъият, ин шароита худи ҳамун ҷавон худ фикр кунад. Падари мо ва шумо дар замони мо ва шуморо зан дода метавонист, ки ҳама шароит омода буд. Имрӯз ин падару модари мо ва шумо боз мунтазири мо ва шумо ҳастанд. Мо худ кор кунем, худ падару модарро нон битем ва ба зами ин боз худ хонадор шем, ин беҳтар аст. Аз ое ки падару модарро мо ва шумо диққат метем, падару модарро мо ва шумо мисол ҳақҳои худмонро болои ӯ мепартоем, аз ин дар хизматшон кунем, оиладор шем, дуошонро бигирем, ин барои мо ва шумо беҳтар аст. Нафароне ки бехобӣ мекашанд, камтара гапда асабонӣ мешаванд, нерви чит мекунанд ва ҳамчунин нафароне ки дар депрессияанд, фаромӯшхотиранд, дирӯза кор шуд, дар ёдшон нест, ширкати Шифофармо роҳи ҳамаи ҳамин мушкилиҳоро ба шумо пешниҳод мекунад. Гиёҳе ки дар дасти ман мебинед, нерви ном дорад, ба розии Худованд ҳамаи ҳамин мушкилиҳоро табобат мекунад. Нафароне ки дар 10 рӯзи охир ҳамин нервиро аз ширкати Шифофармо фармоиш медиҳанд, 10% ба ваё тахфиф карда мешавад. Нафароне ки мехоҳанд ҳамин нервиро заказ кунанд, дар ватсапи мо нависанд ва нафароне ки ватсапи моро надоранд, дар комментария дар омода асаб нависед, мо ба шумо дар алоқа мебироем. Ассалому алайкум, домлои азиз. Ман саволҳоро мухтасар мухтасар ҷавоб мегӯем, зеро ки ба ҳамаи саволҳо намерасем. Ман аз шумо хоҳиш мекунам, ки ин саволи маро ҷавоб диҳед. Мо бо як рафиқам нишаста будем. Рафиқам нохунҳояшро бурида бихӯрд. Ман ба ӯ гуфтам, ки барои чӣ нохунҳоятро мехӯрӣ? Ӯ гуфт, ки ман ризқамро зери по намегузорам. Ин саволи маро ҷавоб диҳед. Албатта ин нохуне ки мо ва шумо аз нохунҳои по мегирем ё даст мегирем, ин ризқ нест. Ино ҳаром ҳастанд хӯрданшон. Паёмбари ислом дуруди Худованд бар ӯ бод мефармоянд: ҳиҷома шифои уммати ман аст. Шумо агар аз бемориҳои фишорбаландӣ, астрахандроз, радикулит, простатит, грижа, ревматизм, бемориҳои системаи хунгард, фишори хун, бемориҳои дил, дарди сина, тангии нафас, дарди сар ва дарди чашм ва ё ин ки хирагии чашм ва инчунин аз вазни зиёд ё ин ки камвазнӣ ранҷ мебаред, ҳатман дар рақамҳои рӯи экран буда дар тамос бошед. Ман аз шумо хоҳиш дорам, ки ин саволи маро бо пуррагӣ ҷавоб диҳед. Як бародар будааст, мумкин ки кирташ ё мумкин ки майкаш бенамоз аст ва либоси бологиш бо намоз аст. Оё намози ҳамон шахс ҷоиз мешавад? На, ҷоиз намешавад. Худо дар Қуръон мо ва шуморо чӣ мегӯяд? Я айюҳа алмуддассир қум фаанзир ва раббака факаббир ва сиябака фатаҳҳир. Ва сиябака фатаҳҳир. Худо мегӯяд вақте ки ту болои ҷои намоз мебирой, зикри бар ман мекунӣ, либосҳота покиза кун, либосҳо тоза бошанд, баъд ту зикри худоро бикун. Агар дар либоси шумо дар кадомиш набошад, хо рӯгиш бошад, хо тагиш бошад, бенамоз бошад, намози шумо ҷоиз намешавад. Ва фи сияби лбизлати, ҳатто ибораи мухтасара бин, мегӯяд агар либос чиркин бошад, бӯй мекардагӣ бошад, он намози мехондагӣ савоб надорад. Аз чиркуш, аз бӯи либос ҳам парҳез кунед. Агар наҷосатолу бошад ё бенамоз бошад, ба тариқи авло намози мо ва шумо дуруст намешавад. Ассалому алайкум, домлои ширинсухан. Илми шуморо Худо боз дучанд гардонад. Аввал ман ба бемории қанд мубтало ҳастам. Дар ҳаққи ман як дуои шифо кунед. Дуюм, баъдан оё талбандаро дашном кардан, аз хона пеш кардан гуноҳ нест? Ин корро касе кард, ки дасти расо و با دولت است. برادرایی که به کسل قند مبتلا هستند، علی‌الخصوص در این جمعیت ما، در این محله ما هم و این کسل قند چندین نفرها مبتلا هستند. علی‌الخصوص این سوال دهنده هم طلب شفا کردن، خدا همگیشان شفای کامل و شفای عاجل نصیب روزی بسازد. و این سوالی که کردن، آیا طلبنده را از نزد خانه دشنام داده و از خانه پیش کردن به زمیانه که دست رسا دارد آیا جایز است یا نه؟ آیا گناه نیست؟ البته گناه است. خدا در سوره والضحی به ما و شما تذکر میدهد، و اما السائل فلا تنهر. شما وقتی که طلبنده خانه شما وارد شد، شما بالای طلبنده گپی سخت نگین، یعنی در طلبنده را دشنام نتین، طلبنده را از نزد دروازه پیش نکن، بلکه چیکار کن؟ اگر دستت رسا باشد چیزی بر او عطا کن، اگر لباس زیادتی داشته باشی بر او عطا کن تا که لباس بدنش نو کنه. شرط نیست که تو به همین 10 درم و 20 درم جان تعظمو که از بزم دولتی داشتگید تو خلاص کنی. اگر میتونی جوانمردی کن، خدا دولت بر تو داد است، بهر این داد است که دست یک طلبنده را بگیری، دست یک همسایه را بگیری، دست یک طالب علم بگیری، برای یک برادر یک کتاب بخری، برای همین دولت داد است. دولت برای چی دیگر هست؟ رسول اکرم چی میگوید؟ در حدیث مبارک میگوید، هر وقتایی که اگر متنهای عربیش نمیگم، ابو هریره روایت میکند، وقتی که انسان سحر از خواب بیدار میشود، دو ملائکه بالای خانه همان شخص میفراید. یقول احدهما، یک تای همین ملائکه چی میگوید؟ اللهم اعطی منفقا خلفا. خدایا اگر همین بنده تو خیراندیش باشد، همین بنده تو دست درازی کند، همین بنده تو سخی باشد، خدایا اگر یک سوم همین بنده صرف کند، در عوضش 700 سومش عطا کن. و یقول الاخر، لیکن ملائکه دویمش چی میگفت است؟ اللهم اعطی ممسکا تلفا. پروردگارا اگر همین بنده ای که دولت دارد، همین بنده ای که سولت دارد، اگر همین بخیل باشد، دست درازی نکند، طلبنده را از نزد در براند، دست درازی به سوی همسایه نکند، خدایا این ممسک است، این بخیل است، مالی را تلف بده. این دعای ملائکه هست در حق آدمی که بخیل است. از این خاطر هیچگاه ما و شما بخیلی را پیشه نکنیم. زر و نعمت اکنون بده کان توست. سعدی میگه در بستانش، زر و نعمت اکنون بده کان توست، که فردا بیرون ز فرمان توست، که فردا از دست تو میرودین. تو امروز بالای این مال تو سرداری داری، همین روز بته. با دنیا توانی عقبا خری، بخر جان عزیز ورنه حسرت خوری. بر همین دنیا تو میتونی، بر همین مال و اولاد چیز چارت میتونی که آخرت بخری، تو بخر که فردا پشت دست میگزی دیگر فایدت نمیکنه. برای همین البته این دولتداری هم غنیمت است، این کم بغلی هم خودش یک حالتی است که تیز گذراست. من به شما یک حکمت خدا را میگم، یادم آمد انیس المؤمنین گفتگی کتابی هست، در همان انیس المؤمنین چی میگوید؟ میگوید یک روز مثل همین سوالی برادر کرده است، یک زن با همراه شوهر در پیششان میگد مرغ بریان بود، طعام میخوردن، و ناگاه یک فقیر، یک طلبنده در اونها را کوفت، در اونها را تق تق کرد. اجازت داخلش دادن، داخل شد، آمد نگاه کرد که این زن و این شوهر هر دو در پیش مرغ بریان دارند، خورده ایستادند. زن میگد به جانب اون شوهر چی گفت؟ شوهر گفت این آدم طلبنده است، این فقیر است، چی خوب میشود که همین مرغ پیش او بگذاریم، ما که دولت داریم، سولت داریم، فردا باز میخوریم. شوهر چی گفت؟ شوهر که آدم بخیل بود، آدم تنگ دست بود، گفت این طلبنده را از خانه بیرون کنین. طلبنده را از خانه بیرون کردن. زمانها گذشت، حکمت خداست، چندین سال میگه از بین گذشت، Ҳамин марди сарватманд давлаташ аз дасташ рафт, фақир шуд, гадо шуд. Зан ки тоқати бар бемолии ин шавҳар накард, бар бедавлатии ин шавҳараш тоқат ки накард, гуфт: шавҳар, маро талоқ бите. Шавҳар талоқш дод. Аз дасти ин, мега, шавҳар берун шуд, рафт ва як шавҳари дигар, мега, дар никоҳи худ даровард, ки ӯ хеле бадавлат буд. Рӯзе, мега, дар ҳамун хона нишаста буд ҳамин зан бо ин шӯи нави бадавлаташ, мурғи бирён мехӯрданд. Ба ногоҳ, мега, як талбандае дохил шуд. Талбанда дохил шуд, тақтақ кард, гуфт: чизе бар ман ато кунин. Ин шавҳар, ки одами сахӣ буд, худотарс буд, гуфт: зана, гуфт, ин мурғи бирёна бурда ба дасти ҳамин одами талбанда бидиҳ. Бурд, мега, болои лалию дар дасти ҳамин талбанда ато кард ва, мега, гиря карда ба пеши шавҳарш омад. Шавҳар гуфт: барои чӣ гиря мекунӣ? Барои ҳамин як мурғе, ки мо дар роҳи Худо хайр кардем, барои ҳамин гиря мекунӣ? Зан гуфт: на, гиряи ман барои ин аст, ки ҳамин шавҳари ман буд, ҳамин ҳамун шавҳари бадавлате, ки ман доштум, имрӯз ҳамин назди ман бо ба дарвозаи ман талбиданӣ омад. Ин шавҳари нави бадавлаташ чӣ гуфт? Гуфт: тааҷҷуб накун ту, эй зан, ҳамон марде, ки дар хонаи шумо талбандагӣ даромада буд, ҳамон ман будум, ҳамон ман будум. Хонаи шумо дохил шудам, бар ман мурғ надодем. Ҳикмати Худоро бубин, ҳикмати Худоро бубин. Ба давлат маноз, ба меҳнат малол, ки ин ҳар дуро зуд аз завол. Ба давлат нозидан лозим нест, ба фақирию тангдастӣ нозидан лозим нест. Барои чӣ? Барои фақирие, ки шумо дорин, барои ин дар ҳар ҷо арзу шикоят накунен. Мегӯяд, ки ин ҳар дуро зуд аст завол. Инҳо зуд аст, ки ё давлатдор бедавлат мешавад, ё одами фақир ба давлат мешавад. Ҳазрати Саъдӣ гуфтанд: ҳамин аст расми сарои дурушт, гае пушти зину гае зин ба пушт. Ин дунёро қоидааш ҳамин аст: гае болои зин саворӣ, гае зин дар пушти ту ҳаст. Барои ҳамин ҳеҷ гоҳ ҳар касе, ки пеш шумо даст дароз мекунад, Худо шуморо диҳанда кунад, ҳеҷ вақт гиранда накунад. Шумо битин, чизе дорен, ато кунен, иншоалло Худованд хайр давлати шуморо зиёд мекунад. Пайғамбари мо шумо ба Худо қасам мехӯрад: والذی نفس محمد بیده, қасам бар он зоте, ки ҷони Муҳаммад дар дасти ӯст, ما نقص مال عبد بصدقة. Агар касе, ки дар роҳи Худо садақа мекунад, ба Худо қасам, гуфтанд Муҳаммад, ки моли ӯ кам намешавад, моли ӯ зиёд мешавад. Ассалому алайкум, домлои ширин сухан, яке аз мухлисони ашадии шумо. Ду шахс қаҳриянд, яке аз онҳо дар масҷид пеш дарояд, намози дигараш дуруст мешавад? Хоҳиш мекунам, ки пурратар, пурратар бифаҳмонед. Ду одам қаҳрӣ ҳаст, яке пеш аз якеш дохили масҷид шавад, оё намозеш, ки аз шахси дигареш, ки аз паси ӯ медрояд, намози ӯ қабул мешавад? Намози ҳардуш фосида. Барои чӣ? Расули акрам мегӯяд: من كان له كين فليس له دين. Касе, ки дар дин дар дилаш заррае кина дорад бар як бародари муъминаш, ӯ инсон дин надорад, имон надорад. Шумо чаро қаҳрӣ мекунед? Барои фарзандат, барои занат, барои моли дунё қаҳрӣ кардӣ. Пайғамбари ту бар ту супориш медад, ки аз 3 рӯз зиёд қаҳрӣ накун. Агар аз 3 рӯз зиёд ту ба як бародари муъмин қаҳрӣ кардӣ, كسفك دمه, мисле ки хуни ӯро ту резондагӣ ҳастӣ. Қаҳрӣ накунед ҳеҷ гоҳ, зеро дар намози шумо, дар рӯзаи шумо, дар ҳама ибодатҳои шумо нуқс пайдо мешавад. Ин бародари туст, инам Худоро мепарастад, пайғамбари Худоро умматиш аст. Чӣ гуна ту бо ӯ қаҳрӣ мекунӣ? Майлаш, беғазаб намешавад. Ғазаб карден, қаҳрӣ карден, тез бо якдигар қатъи ошно шин, боз дар пайи хизмати якдигар шин, на ин ки солҳо ба якдигар қаҳрӣ бисин. Касе қаҳрӣ аст, чи аст? Ҳатто шаби қадра бин, як як рӯза шаби қадра ибодаташ 84 сола савоб дорад. Ҳамин шаби қадр да маҳрум аст он шахсе, ки қаҳрӣ ҳастанд. Аз савоби ҳамин шаби қадр ҳамон одамое ки қаҳрӣ ҳастанд маҳрум ҳастанд, аз савоби ин бонасиб намешаванд. Ассалому алайкум домлаи ширин сухан. Аз шумо хоҳиш мекунам ки саволамро ба пуррагӣ ҷавоб диҳед. Дар тӯйҳо ва дар наврӯзиҳо гулбазм мегӯянд. Ҳоло ин дуруст аст ё на? Гапҳои бешарм мегӯянд. Духтарҳо ва писарҳо бошанд бо диққат гӯш мекунанд. Модоме ки худ ҷавоби ҳамин савола гуфтай, гулбазмҳое ки мешавад байни хоҳари мо ва шумову байни бигем мардҳои бегона аз куҷо саҳӣ мешавад? Аз куҷо дуруст аст? Куҷо дуруст аст? Ва ин гӯшҳое ки мо ва шумо ба шунидани ин гулбазмҳо ҳаволаш мекунем, фаромӯш накунем ки худои шумо мегӯяд инна самъа валбасара валфуад куллу улайка кана анҳу масъул. Чашмҳои шумо, гӯшҳои шумо, тамоми аъзои шумо дар рӯзи қиёмат дар болои шумо масъулияте доранд. Барои ҳар як аъзоеро ки дар роҳи хато ту сарф кардӣ, барои инҳо дар назди худо ҷавобгӯ ҳастӣ. Ҳеҷгоҳ ҷоиз нест ва ҳеҷгоҳ дар ин маъракаҳо иштирок накунед, зеро ки албатта шумо мисли ҳамон шахсҳое мешед ки дар ҳамон маърака иштирок мекунанд ва гунаҳкор мешаванд. Домлаи ширин сухан, ассалому алайкум. Худо шуморо сиҳат саломат нигаҳ дорад. Шумо фахри кӯлоби мо ҳастед. Мо низ бандаи оҷиз ва дӯстдори шариати ислом ҳастем. Ду савол дорам. Кадом гуна сагҳоро куштан дар ислом ҷоиз аст ва дар киҳо доштани саг ҷоиз аст? Дуюм савол, ислом чӣ маъне дорад? Чӣ гуна сагҳоро куштан дар ислом ҷоиз аст ва барои кадом инсонҳо саг дар хона нигаҳ доштан ҷоиз аст? Пайғамбари мо ва шумо ҳадисҳои муборака нависондум, мегӯяд ла тадхулу лмалаикату байтан фиҳи калбан ва сура. Ин Абу Ҳурайра Аби Талҳа ривоят мекунад. Ҳазрат мегӯяд пайғамбари Худо гуфт ки малоикаҳои раҳмат дар хонае ки саг ҳаст ва дар хонае ки сурат аст дохил намешаванд. Шумо эй мардуми мусалмон аз хонадонтон суратҳои бемаъниро дур кунед. Хонадони ҳамаи мо ва шумо ба суратҳо табдил ёфтааст, хонаи ҷину шайтон шудааст. Суратҳоро аз хонаҳотон дур кунед, суратпарастам нашин. Ва сагҳо ҳам дар хона буданаш чӣ ҳаст? Сабаби ин аст ки малоикаҳои раҳмат дар хонаи мо ва шумо дохил намешавад. Барои киҳо ҷоиз аст? Расули акрам мегӯяд шахсе ки агар рама дошта бошад, шахсе ки агар замин дошта бошад, барои посбонии замин, барои посбонии рама ва агар ҳавлии калоне дар хона дошта бошад, барои ӯ инсонам саг доштан гуноҳ нест. Яъне ҳавлиҳое ки мо ва шумо дорем, дар инҳо сага нигоҳ доштан ҷоиз аст, магар сага дар дохили хона роҳ додан дар кор нест. Хонае ки мо ва шумо мешинем, дар ӯ таом мехӯрем, дар онҷа ҷои мисол хоби мо ва шумост, дар ҳамон дохили хона ҷойгир кардани саг ҷоиз нест, дар ҳавлӣ боке надорад. Хоб, ислом чӣ маъно дорад? Ислом маънош ҳамин аст ки дар ҳама амрҳои Қуръон ва суннатҳои пайғамбар таслим шудан ин ислом аст. Ислом маънош ин аст ки ба ҳеҷ кас зарар нарасон ва аз ҳеҷ кас зарар набин. Ин исломи мо ва шумо чунон дине ҳаст ки дар дохилаш ҳама раҳм ва инсоф ҷойгир аст. Ин беҳтарини дин дар рӯи дунёст ва беҳтарини дин аз ҷиҳати оне аст ки мо ва шумо дар охират аз ҳисоби ҳамин дини ислом дар назди Худо чӣ кор мекунем? Наҷот меёбем. Зеро Худо худ мегӯяд инна дина инда Аллоҳи лислом. Ба дурустӣ ин ки дин дар назди ман ислом аст. Ҳамин ислома бибин, که امروز اگر چنده که دشمنای اسلام دین ما را به دین تروریستی و دیگر حواله میکنن، آن کسانی که این سخن نسبت دین ما میگن خود اونها تروریست هستند. چی جای تروریستی دارد دین اسلام؟ در وقتی که امین بایزید بسطامی را ما به شما یک قصه بگم. از بسطام حضرت در میانش یک تخم را بست میگد برای در راه خوردن. اسلام آداب شبین، رحم شبین. آمد به شهر حمدان رسید، بین چند صد کیلومتر طی کرد. وقتی که در یک حمدان نشست، خواست که همون تخمی که همراه خود آوردگی بود برای استعمال استفاده کند. نگاه کرد که پر مورچه هست. حضرت میگه هم تا پیچوند، گفت این مورچه ها مورچه های همون شهر باستان هستند. شهر بسطام، همین مورچه ها از شهر بسطام آمدگی هستند. این من اگر در شهر حمدان حاضر اگر اینها را من کشاده کنم، اینها همه سرگردان میشوند. اینها را باید شهر خودشان بردن در کار. حضرت پس گشتن، بسطام آمدن، همون مورچه ها را در شهر خودشان کشادن. ببین این رحم بی ایصاف بی اسلام ببین چگونه دین است. دین ما و شما دین نصیحت است، دیگر هیچ چیز ندارد. سلام علیکم داملای عزیز. سنی مذهب از شیعه مذهب چی فرق دارد؟ سنی مذهب نیو مذهب، مذهب ما و شما که اهل سنت و الجماعه هست از شیعه مذهب به چی فرق میکند؟ هر کسی که جانب قبله نماز میخواند، خدای یکه و یگانه را میشناسد، پیغمبر او را برحق میداند، همه اونا برادرای ما و شماست. هر جا که یک آدم خداگو باشد، اون برادر ما و شماست. از شیعه مذهب ها در دشمنی کردن دشمنی خدا کم است، با آنها دشمنی کنیم. میلش اگرچنده که تفاوت دارن، فرقیت دارن نسبت صحابه پیغمبر، ممکن تحقیرهای دارن، لیکن برای ما و شما جدا کردن امروز اهل سنت از شیعه هیچ لازم هم نیست و در داخل این موضوع ما و شما هم کارم نکنیم. همین قدر بدانیم که اونا هم برادر ما و شماست، اونا هم غمخوار اسلام هستند، اونا هم چیکار میکنن؟ در راه اسلام خدمت کرده ایستادند. اکثر امروز تجارت ما و شما از حساب همون مردم شیعه مذهب است. السلام علیکم داملای محترم. با این سوال ها جواب گردانید. بالای سر مرد در وقت جان کندن زنی که یاسین را تواند خواندن، مرد نباشد میتوان تلقین کند؟ میتواند البته. یعنی مردی که در حالت نزع جان است، هیچ کسی نیست که یاسین بالای او بخواند. پیغمبر خدا را حدیث مبارکش است که شما در حالتی که نزع جان می شود یکی از برادر شما، شما یاسین بخوانید. اگر نباشد مردی، میتونیم که زنی که اگر یاسین نمیتواند بیاید تلقین همون مرده کند، با که ندارد، هیچ جای گناهش نیست. دویم سوال، زن میتواند مرغ را یا حیوان کلانی را ذبح کند؟ به طریق اولا میتواند. زن، برای زن کشتن مال گناه نیست. همه زنها میتونند کدام نمود حیوانی نباشد ذبح کنند. فقط برای ذبح چی لازم است؟ کاردی تیز باشد و بسم الله الله اکبر. بس از خواه مرد از خواه زن است، میتواند کدام حیوانی نباشد البته ذبح کند. زن شد گناهگار میشود. سلام علیکم داملا. خواهش التماس دارم درباره جادوگرها گپ زنید تا مردم ملا را از جادوگر فرق کنند که این جادوگرها دین اسلام را سیاه کرده خودشان را ملا مینامند. آنها یگان آدم را به اسلام به نماز دعوت نمیکنند. خیلی مادام هم تا باشد دیگر چی جای شهر دادن شد؟ وقتی که به ما و شما را به نماز دعوت نکنند، ما و شما را به مثال اسلام دعوت نکنند و خودشان هم ملا بگیرند، در صورتی که فالبین جادوگر باشند، ملا هم نیست جادوگر هم نیست. فقط شما یک کلمه را فراموش نکنید. وقتی که در یگان جای یک کس یگان کسی را جادوگری میکرد، بگین جادوگری کرد، ملاگی کرد نه. این ملاگی از جادوگری فرق دارد. ин ҷодугар ҳам дар дунё ва ҳам дар охират рӯш сиёҳ аст. Охи он на мулло аст, на ҷоду аз дасташ меояд. Ассалому алайкум домлои азиз, ба ҳамин саволи ман ҷавоб диҳед. Ба ҳоҷатхона бетоқӣ даромадан убол аст? Ман ба ҳоҷатхона даромадам, маро як мулло ҷанг кард ки бетоқӣ надаро. Рост мегӯяд. Дар яке аз фатвоҳо мо ба чашми худ дидем ки дохили ҳоҷатхона инсон бояд ки сари луч дохил нашавад, зеро ки ҳоҷатхона худ макони ҷин ҳаст ва ҷин одатш ҳамин аст ки ҳар ҷое ки агар як яъне бадани луча биёбад, ҳатмӣ дар онҷа залал мерасонад. Аз ин хотир ин соҳиби китобам ба мо ва шумо гуфтанд ки дохили ҳоҷатхона ки шуден, шумо аввал пои худат дар назди дари ҳамон ҳоҷатхона яъне шарфа бутен, то ки ҳар чизе ки бошад аз ҳоҷатхона дур шавад. Ва аллоҳумма инна наъузу бика мин алхубси валхабоис, худоё аз ин наҷосате ки маро озор медиҳад, худоё ира аз бадани ман дур бисоз гуфта, бо ҳамин қадам пои чап дохили чӣ шав? Ҳоҷатхона шав ва сари худта бупӯшон. Ин беҳтар аст барое ки зарари ҷин ба ту нарасад. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ассалому алайкум домлаи азиз, ман аз шумо ҳаминро пурсиданиям: миллатпарастӣ чӣ гуна ҳаст дар қиёмат? Миллатпарастиро чӣ хел, чӣ гуна сазовор аст? Миллатпарастӣ дар исломи мо ва шумо нест. Ин худои мо ва шумо ҳама вақт нидо мекунад: я айюҳа ннос, эй мардум, гуфта худованд ба тарафи мо ва шумо муроҷиат мекунад. Миллат дар ислом ҳеҷ аҳамияте надорад. Хоҳ вай тоҷик аст, хоҳ вай араб аст, хоҳ вай рус аст, хоҳ вай амрикоӣ аст, касе набошад, агар имони бар худову имони ба қуръон дошта бошад, ӯ бародари мо ва шумост. Миллат дар ислом ҳеҷ аҳамият надорад. Ман надонам, Лоҳурӣ мегӯяд, ман надонам марзу бумаш аз куҷост. Расули акрам мегӯяд, ман надонам марзу бумаш аз куҷост, ин қадар донам ки бо мо ошност. Ман аз куҷо медонам ки расули акрам куҷогӣ аст, барои ман чӣ лозим? Ҳамин қадар медонам ки ӯ ошнои мост, ӯ шафоаткунандаи мост. Барои мо хоҳ миллати араб аст, хоҳ миллати тоҷик аст, агар дин надошта бошад, ӯ бародари мо нест. Ассалому алайкум домлои ширинзабон, оё чунин талоқ дуруст аст? Вақте ки зан ҳомиладор бошаду дар бистари беморӣ хоб бошад ва шавҳар ба асабоният ва ба маҷбурии волидайн ӯро бе ягон шоҳид 3 талоқ мекунаду зан ба ӯ саволу ҷавобе намедиҳад, мард аз беморхона баромада меравад. Яъне як мард будааст, занаш дар беморхона хоб будааст, падару модараш маҷбур карданд ки ҳамон зана талоқ кун. Ин ҷавон рафтааст, бе ҳузури шоҳид зана талоқ кардааст. Албатта талоқ мешавад. Дар талоқ кардан шоҳид шарт нест, дар никоҳ кардан шоҳид шарт аст, лекин дар талоқ кардан шоҳид шарт нест. Ҳатто агар ту метавонӣ ки ба хат бинависӣ ки мисол ба оилаи худат ки ман тура 3 талоқ кардам, талоқ мешавад. Барои ин дар талоқ кардан ҳеҷ вақт кӯшиш накунед, саросима нашед. Талоқ кардан бисёри бисёр як кори нохубе ҳаст. Расули акрам мегӯяд: абғазу лҳалоли ила ллоҳи атталоқ, бадтарини ҳалолҳо ба сӯи худо ин талоқ аст. Ҳеҷгоҳ талоқ накунед. Дар талоқ кардан арши илоҳӣ мегӯяд дар ҷунбиш медрояд. Ҳеҷгоҳ ҳеҷ падар модар тавсия ба талоқ натаин то ҳадди имкон. Имрӯз бибин, талоқ метан, фардо мебинӣ ки ҳозир шудан, пушаймон шудем, нафаҳмидем, баъд аз пайи фатвоковӣ мешаванд, баъд дигар мулоковӣ мешавад. Чӣ лозим? Як зиндагии ҳалоли хута ва зиндагии ҳаром чӣ кор мекунӣ? Албатта олуда мекунӣ. Ҳеҷ вақт ба талоқ кардан шумо саросима нашед. Як саволи дигар ҷавоб мегӯем ба ҳамин. Ассалому алайкум домла. Марде ба талоқи зан қасам хӯрд. Гуфт ман ба занам хонадорӣ накунам. Ба се талоқи зан қасам хӯрд. Зан ҳайз дид. Агар ба қасам мехӯрӣ ки занам се талоқи фалон кора накардам, дар асл карда бошӣ, зана талоқ шидааст. Фарқ надорад. Шумо ба зан талоқ қасам ки хӯрден, зантон талоқ мешавад. О чӣ лозим қасам дигар нест? Фақат бояд ҳамин зан талоқ мо шумо қасам бихӯрем. Фарқ надорад, ӯ ҳайз мебинад, ӯ зан ҳомиладор аст, ӯ зан бача мезояд, ё ду бача мекунад, ё се бача мекунад, чанд таи бикунад, талоқ талоқ аст. Лафзи талоқа гуфтӣ, зан талоқ мешавад. Дигари бача кардани ӯ, ҳомиладор будани ӯ, ҳайз дидани ӯ, ино ҳеҷ ба лафзи сариҳе ки аз забони мо шумо мебирояд, ҳеҷ дигар таъсир надорад. Боз таъкид мекунем ки дур бошен, талоқ накунед. То ҳадди имкон ғазаб кунед. Агар яке мабодо ягон кор, ягон муҳимоти биромад, майлаш ягон ғазабу ягон кори, мисол ягон одоб аст, адаб додан аст, ё ягон кори дигарро пеша кунед, лекин талоқ натиҳед то ҳадди имкон. Худо оқибати ҳамаи мо шуморо ба хайр бисозад. Аз савоб ва самараи ин амри маъруф ва наҳй аз мункар Худоё номаи аъмоли мо шуморо пур аз савоб бисозад. Муродҳо ва матлубҳое ки дар дил дорен, Худоё бо фазлу карами худаш баровардаи хайр бисозад.